салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, пасуда арзон шудаи раст продажа шудагиай ман мехоҳам шумода як навор карда нишон тиҳам ва анами контейнера тавсия тиҳам арзон шудагиай ҳамаи чизошон. бозори Корвон айҷа тарафи пажарка ҳафтум дарвоза охирон ряд меёен. аму як ряд дора охиронаш биёен ряди пасудо. инами контейнери 123 ва 124 рақамҳои савдогара мемонам. чизе нафаҳмидед аз хичон пурсон шавен. хулос духтарако рафтем. ана ин намудора бинед ранги багемоҳои 800-900 смайл бинед сета дора 180 сомон. чанд модел айҷада мана арзон шудагиан. биёен духтаро ай пеш касе хоҳишмандай ай пеш тамошо кунен. дар бораи доставка рақамош ҳаст савдогара пурсон шавен. мана ана ба духтарако и 200 сомон да ира бинен и 4 этажа ҳам калонай 200 сомон шудагиай. марҳамат. ира бинен духтаро як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай на танҳо барои дандон балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. бисёр фоидаоварай. нархшам арзонай. тамошобино корейская косметика дора ширкати атомӣ. ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед марҳамат инами хоҳарак да бинависен. дар иҷа кор беҳад осонай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. маҳсулотошон випан гуфти гапо премиум классан сифатҳои беҳтарин дора натиҷа дора. ҳамаш чи маҳсулоте ки мегирен натиҷаш ҳастай. ина дар профессиональни салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомира истифода бурдаистиян. баъд инчунин духтарако дар иҷа балото намесӯза аз ваняҳо намеафте. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. касе ки кор кардан мехоҳад духтаро марҳамат анами хоҳарак да бинависен. кора содда када шумода мефаҳмона. регистратсия обучение ҳамаш беплай. инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз хоришак артрит буғумдард камхунӣ диабети қанд фишори баланд стресс камхобӣ запор артроз саратони хун бемории меъда ва рӯда шамолхӯрдагӣ иммунитети паст хотираи заиф истифода бурда мешавад. хоҳишмандо мана ин тараф бошад духтаракои хушрӯ ай 80 сомон сар мешава нархошон. мана иҷада қанд гираку мева гираку ҳамаи чи ҳаст. дона гираку хулас мана ин тараф аз 80 сомон сар меша нархаш. ана ёра бинен чихе хушрӯ ино 50 сомона. ина ёра бинен 50 сомон духтарако мана бисёр ҳам хушрӯ. ана ира бинен аҷоибот фасон воима гуфти гапо 230 сомон. кришкаша бинен фасони бад 230 сомон духтаро. марҳамат. ана мевагиракушон аз 70 сомон сар мешава. каседа ки мевагирак дар курай марҳамат духтарако. иҷада ҳар хелай нархо чӣ хеле гуфтам аз арзони арзон аз 70 сомон сар мешава нархошон. мана айнаи тарелкачора буша ина ино 100 110 120 аз вай ай размершон вобастагӣ дора. мана барои рӯи дастархон нархошон ама хеле. баъд як чизи дига тамошобинони азиз раст продажаи зури зур. ана ин намудояй ҳами қисми поён кадомеша ки мебинен духтарако ҳами рядавозима шумода нишон метиҳем 150 сомонай. ира бинен ина ин ҷои зардаш оҳанияй айнош боша пластмаси ғавз. мана беруни нишон додагиём шишагӣ будан. ина диден чизе ки анам ҷада мебинен духтарако марҳамат. нархшон 150 сомон. беҳадам нархи хуб кардагиян. дер накунен духтарако. мана набори фасон кадомеша мебинен ҳамино ҳамаш чӣ хеле гуфтум 150 сомон. бинед чӣ хушрӯ чаяне
аҷоиб буд. Кришка дуруша бинен. Ино қимат будан духтаро. Ҳозир арзон шудагиян. Барои ҳавай вақта аз даст натен. Беҳадам хушрӯ. Ана акнун духтаро иряди дуюм шаштагоҳо кадомеша ки мегирен нархошон 180 сомон шудагиай. Инам ҳамихе духтарако ина инош оҳаниян. Айна ин дохилаш бошад пластмаси. Иша бинене. Ҳамаш фасон. Мана. Кадомеша ки мегирен рақамои савдогарда нависен. Махқулитона скриншот карда партоин мефаҳмонантона бо ира бинен. Иш бо хушрӯи ба шакаргираку иш инаи шакаргираку шишагиай. Айна ино боша пластмаси, инаш боша оҳанӣ. Мана беҳтарин нарх. Ана баъд духтарако ҳози ма шумода бо чира нишон метиҳам. Ана мин намудо ҳамаш кадомеша мегирен нархшон 100 сомон шудагиай распродажада. Диден? Беҳадам ҳамаш хушрӯан. Мана дутагоҳо кадомеш ки дар корай марҳама духтаро рақамои савдогарда нависен. Доставкаша фаҳмона 100 сомонӣ. бо иша бинен чӣ хушрӯча. ана духтаракҳои хушрӯ бо чӣ ҳаста иҷада. Ино наборо яъне михе калонан бинен чанд тачи доран. Мана беҳад хушрӯ. Нархшон аз 2100 сомон сар мешавад то 5500 сомона. Ина бинед намино ҳамаш наборан. Нами қадар чиз дора. Чӣ хеле гуфтум аз 2100 сомон сар мешавад то 5500 сомона. Инам доша бинем бо чӣ хушрӯан. Хулос беҳадам фасон. Мана набор. Мана нам наборай. Қадар ҳамаш як набор ҳисоб мешавад. духтарако каседа дар корай бо иёша бинен чӣ хушрӯ. наборои калон барои арӯсако хариданӣ бошен духтарако биёен бо нархи арзонтар аз иҷа харидорӣ мекунем. чӣ хеле гуфтум набори ами калонаш аз 2100 сомон сар мешавад то 5500 сомона. мана наборои боӣ гуфти гапо диден. беҳад хушрӯ. ишаиш хушрӯ ишаиш надиден. иша бинем бо чӣ хушрӯчаан. мана аҷоиб буд. духтарако боварӣ дорум бо иҷа омаден хитон ай пеш борошонам мебинен маъқултон мешавад. барои ҳамаи пасудоошон пасудое ҳастае ки ҳар ҷода намефурӯшанд. нестае ҳар ҷода. мана нами магазинои воима дана ёбӣ ҳар ҷода нест ино. ана ҷое ки мо шумода тавсия додем оптовии ҳами ҷояй марҳамат. инамино ҳамаш наборанд духтарако. ози бо иҷода чойнику пиёлаву ҳамаи чи ҳаст духтаро. ҳамаша ози ма ба як аз як сар як таба якта шумода нишон метиҳам. боварӣ дорум ки маъқултон мешавад. ин наборро тамом кунем. мана миноям ҳамаш наборан. ира бинене чӣ фасонан. инчунин дар иҷа техникаям доранд духтарако. ози техникошонам нишон метиҳам баям арзонай нархошон. мана ина қарабоиёра бинен свистокдоро аз 100 сомон сар мешидай духтарако. қимати чанд сма? то 140 сомон аз ҳама қиматиш. беҳтарин нарх духтаро бовар кунен. чанд сол пеш худам 180 харида будам. иҷада аз 100 сомон сар мешавад. мана инамино ҳамаш наборан. ба духтарако инама хел наборои чӣ доран касрулкаву дегу ҳам хеле чизо наборош ҳаста. ино чандиян? ина 3 тага ё 4 тага?
اینا نگاه کنید از 350 سومون اینمی نبرو سر میشوند دخترکو این کاسرولا هم اینمی قدرش از 100 سوم سر میشوند دخترو بینین از 100 سومون سر میشته همین نبر خودشه بهترین برای توفه بهترین دخترکو بینین اینمی قدر 100 سومون دا میخرین دیدین عجیب ارزون تا 350 سومونه منه اینو از چند سوم سر میشوه؟ از 250 سر میشوه دخترها اینا تا 300 سومونه اینا میتوانند که از اینایی هم آمده خریداری کنین اینچونین اینم خیلی پلیسوسو دارن اینایی هم اشمویه؟ اینو چندیان؟ اینای پلیسوسوی کلون 650 سومون با دخترکو های پیش بیاین بینین با معامله داره پچکو والا کای برامده یا نه دخترو اینو چند سوم؟ نه پچکو اینم پچکه کلونی خوشلو 400 سومون اینای نمود رادیاترو 500 سومون 550 سومون رادیاترم هسته اینا دخترو 150 سومون نبر برای توفه بسیار میگیرن میپرسن اینا برای توفه اینم قدر همش داره نه اینم میایم استه اینم اینو همش در داخلی نبر میدروید دخترو 150 سومون من این 70 سومون اینا فنو از 50 سومون سوشلکا از 50 سومون سر میشه دخترو ایرا بینین دخترو 50 سومون ایجا اپتاویای دخترکو برای بهترین ارزون کردگیان بو من بینین 75 بوده حوزی 50 سومون برای شما بیاین کسی که سودارو همی بیزنس اک شدنیای اپتوم همینو دورن اپتومش با ارزون میشه این نرخوی که ما گفته استم اپتومش با ارزون میشه دخترکو منه بعد حجمش مده چی نشون میتیم اینو چندم؟ 250 سومون گریل نیست چه هم خیلی گریل نیست 250 سومون انا این نمود هسته ای چنده؟ این نمودش 200 سومون خلاصه اینا با دخوفکا دارن دخوفکاتون ای چند سوم؟ از 350 400 سومون سر میشه دخوفکاشون منه کافی مولکا کافی وار که چنده؟ 280 میشه تا 300 دخترو از 280 سومون سر میشه و او نو ارشنیڅه چند سمای 120 سومون بینه چه خوش رو ارشنیڅه توستر دوران همه چی هست دخترو از 120 سومون سر میشه و منه اینجا در انتخاب تکنیک هم خیلی زیاده با نرخ ارزون مرحمت بیاین با خودتون میتوانید از پیش بینید اینچنین انمی وایو را پرسیده بودن اوچکوی ای کافی مولکا ای چند سمای؟ 100 سومون انا اینو باشه پریوایوتی چند سمای؟ اینو 100 سومون انا کلونش 170 سومون خلاص بهترین کانتینر که با نرخ ارزون هم تکنیکا هم پسودر شما پیدا کرده میتوانید بعد دخترکو خواستم از اینا برای شما دانشونتیم اینو چندیان؟ اینو کمپلکت 60 تا امی بای دوره 60 تا دوره 1200 1800 تا چنده؟ تا 2000 منه 60 پریدمت دوره دخترو منه از 1800 تا 2000 سومونه بینین با چه خوش روی از ای پیش با مشماده نشون میتیم منه خوشمندو دخترکو اینچنین میخواهم شما در نمین نمود نبرو را نشون تیم اینا نرخشون از 90 سومون سر میشه تماشا بینا تا 170 سومونه منه همه خیل پدستفکا چوشون کتیای منه دیدین چه خیلی گفتم از 90 سومون سر میشه تا 170 سومونه اینجا 120 سومونه داره 170 سومونه داره 90 سومونه داره
хулас барои туҳфаям беҳтарин вариант мана. Дидин? Хушрӯ. Баъд духтаракҳои хушрӯ, инчунин ман мехоҳам шумода ана ин намуд вайёра нишон диҳам набарора. Бинен. Ино аз чанд сум сар меша? Аз 280 сомон то 330 сомона. Дидин? Чиниян сафол нестан. Дидин чӣ хушрӯан? Ҳамин наборуш, ҳамин қаяй. Мана. Иҷода интихоб бисёрай духтарако. Чӣ хеле гуфтум рақамҳои савдогара мондагиям. Барои доставка бо хучонкатӣ ҳамсӯҳбат шавем. Инаму доштан сумай? Ана инаму до бошад 220 сомон. Ҳамроҳи подставкаш. Ана миноа аз 1800 сар мешава. духтаро 6 предмет дора як комплекташ. Ай 1800 сомон сар мешава то 2000 сомона. Мана. касе ки пасуда харай биёен нархи арзон кардагиам аз пеш бо худтон бинен. боварӣ дору маъқултон мешава. ана баъд як комплекти фасони дигара мехоҳам шумода нишон дидим. Евростил марҳамат 2037 предметай. дидин? беҳадам хушрӯ. мана касида дар корай ҳамроҳи савдогар ҳамсӯҳбат шавед. рақамошона ман мемонам. дар бораи доставка бо пурратар маълумотро аз худшон гирем.